саломатии миллат бо игарии давлат ба шумор меравад. бо мақсади ҳифзи саломатии мардум пайваста дар даврони соҳибистиқлолии ватан садҳо бунгоҳҳои тиббӣ хонаҳои саломатӣ дар шаҳру деҳоти турсунзода мавриди истифода қарор гирифтанд. чунин як бунгоҳи тиббӣ бо самгузории сокинони деҳаи лоҳутии ҷамоати деҳоти даҳсолагии истиқлолият имрӯз мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуд. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, нони гарми меҳнатиро дида мемолам ба чашм, чунки ман ҳам дар замони худ даравгар будам, хушачину борбанду достдарбар будам. хушахо дар киштаҳоро вақте ки сарҳам мекунанд, шодии хурсандию хурди калон зам мекунанд. аз замин нонрезаҳоро чида мемолам ба чашм, дидаву санҷидаву болида мемолам ба чашм. дар маросими ифтитоҳи бунгоҳи тиббӣ менеҷери кӯмаки аввалию тиббии санитарӣ Фахрия Мирсовна, раиси ҷамоати деҳоти даҳсолагии истиқлолият Улуғбек Ашуруф ва намояндагони соҳаи тибб иштирок карданд. бинои зебо албатта бо қувваи шумо муҳтарам шаҳрвандони деҳаи лоҳутӣ сокинон бо дастгирии бевосита соҳибкорони ҳамин деҳа сохта ва супорида шуд. ман аз номи роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, шахсан аз номи муҳтарам раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоддин Саломзода бо фарорасии соли 2018 шумоёнро бо шумо аҳли оилаи шуморо табрик таҳмия карда ба шумо аз даҳгоҳи худованд тинҷиву саломатӣ, сиҳатӣ, хонаободӣ бигзор. ҳар яки хонадони шумо пурфайз пурбаракат бошад. бунгоҳи тиббӣ дорои 5 ҳуҷра буда барои муолиҷаи беморон шароити хуб муҳайё карда шудааст. духтурону ҳамшираҳои шафқат минбаъд барои 1284 нафар сокинон хизматрасонӣ менамоянд. ватан боиси ифтихорам туӣ, ватан манбаи эътиборам туӣ, ватан тору пӯсти вуҷудам туӣ, ватан қиблагоҳи суҷудам туӣ. дар ин ҷо ҳуҷраҳои табобати занона сӯзангузаронии тибби оилавӣ бо дастгоҳҳои тиббӣ муҷаҳҳаз буда сокинон ҳангоми нотобии саломатиашон ба муолиҷа фаро гирифта мешаванд. собирҷон саидов, сайфиддин иброҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.